روز 29 август президент Шавкат Мирзиёев дар шаҳри Урганч барои сохтмони шаҳраки Хоразмӣ капсулаи сохтмониро гузошт. Рамзӣ аст, ки татбиқи лоиҳаи ислоҳшуда дар ҳамин рӯзҳо дар арафаи рӯзи истиқлолият оғоз мегардад. Хабар медиҳад хадамоти матбуоти президент. шаҳраки мазкур дар паҳлӯи фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Урганч дар майдони беш аз 130 гектар бунёд мешавад. Дар марказ ҳайкали олими бузурги асри нӯҳ гузошта мешавад. дар шаҳрак ба номи Хоразмӣ донишгоҳи нав кушода шуда дар назди он мактаби махсуси кӯдакони лаёқатманд фаъолият хоҳад кард. Al-Xorazmi bobomizning buyukligini mana shu matematika faniga, aniq fanlarga shunday kashfiyot etganlari kerak bo'lsa, bugungi informatsion texnologiyalarda zaminida ham bobomizning kashfiyoti yotibdi. Muhammad Al-Xorazmi bobomizning shaharchasini tashkil qilamiz. дар ҳамон рӯз президент дар маросими ифтитоҳи маҷмаи ёдгорӣ дар Урганч бахшида ба фармондеҳ ва арбоби давлатии Ҷалолиддини Мангубердӣ ширкат кард. дар ин ҷо ҳайкали савораи аспӣ 25 метр баландӣ дорад. дар пеши назараш нусхаи эпитафияи сангини Мангубердӣ истодааст, ки вазнаш 32 кило ва баландиаш 30 сантиметр аст. дар рӯи санг оятҳои Қуръон ва насаби ҷанговар нақш бастанд. Bayrami arafasida xalqimizning buyuk farzandi. қобили таваҷҷӯҳ аст, ки ҳардуи ин шахсиятҳо дар таърихи ҷаҳон осори худро гузоштаанд. Хоразмӣ ҳамчун олими бузурги мусалмонон, риёзидон, астроном, ҷуғрофиё ва муаррих, Ҷалолиддини Мангубердӣ ҳамчун ҷанговари бузург то нафаси охиринаш дар дифоъ аз ислом ва мусулмонон аз ҳамлаи муғулҳо истода буд. Bitta narsani hammamiz bilaylik. Qanday yarashadi o'zbekona ro'mollar? ёдрас мекунем, ки режими Мирзиёев бештари сиёсати пешгузаштаи худ Ислом Каримовро барои маҳдуд кардани ислом дар кишвар идома медиҳад. ҳуқуқи рӯймол бастани духтарон дар муассисаҳои таълимӣ то ҳол маҳдуд аст. ришҳои мардон иҷборӣ тарошида мешавад. таълим додани дин ба кӯдакон, инчунин ба масҷид рафтани онҳо манъ аст. фаъолони динӣ тибқи қонун таъқиб карда мешаванд. Kim bilan keldingiz? Dadam bilan. Dadam qasdami? Qachon kelding? Bolam. Nima bor?